шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон рӯзи 6 май дар маҷлисаш қарор кард, ки мувофиқи ҳисоби илмӣ иди Саиди Рамазон дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи панҷшанбе 13 май соли 2021 таҷлил карда шавад. тибқи ин қарор намози иди Рамазон соати 6 доир шуда, имомхатибон муваззаф карда шуданд то барои расонидани кӯмакҳо ба муҳтоҷону ниёзмандон, пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ва сарфаю сариштакории мардумро ҷалб карда худашон намунаи ибрат шаванд. шӯрои уламо ба онҳое, ки молашон ба нисоб расидааст, тавсия додааст, ки метавонанд закоти худро дар баробари фақирону ниёзмандон, ба хонаводаҳои шаҳидоне, ки дар роҳи муҳофизати марзу буми ватан қурбон шуданду оилаҳои онҳо бесаробон мондааст, бидиҳанд. шӯрои уламо қаблан маблағи садақаи фитрро тибқи меъёри шаръӣ бо ҳисоби нархи гандум 6 сомонӣ ба сари ҳар нафар аз нисоби закотро мувофиқи ҳисоби шаръӣ 25 000 сомонӣ муқаррар карда гуфта буд, мусулмонони воҷибулзакот аз 25 000 сомонӣ дороияшон бояд 625 сомонӣ закот бидиҳанд. ҳамин тавр бо қарори шӯрои уламо фитияи савм дар моҳи шарифи Рамазон соли 2021 барои соҳибони узри шаръӣ ва беморон, ки аз сиҳатшавии онҳо умед нест, ба маблағи 360 сомонӣ барои 30 рӯзи моҳи Рамазон муқаррар шуда буд.